О, Модеста. Как помать, вай модеста. Нигоҳ кунед бародарои азиз, салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дарахтҳоро диден, ҳамаи дарахтҳои рӯшина, палма, арчҳои дарахти, ҳамаи ино фурӯшӣ ай бародарои азиз. Ҳаминҳоро фурӯшӣ овардагем. Кадометон ки лозим боша айними дарахтҳои рӯшина нигоҳ кунед. Не мутта мегуфтиам гапои худмон мутта мегам ина муттаҳои фасони не дарахти ёс камтароли парвариш карданаш дар кораи нигоҳ кунем бародаро. Ними ёсо, не мурто, не палмо, не арчао, на арчао чанд намуд. Ҳамаи ҳамино кадометон дар кило. Дарахтое ки дар ҳамин видео мемунам аввалаш то охирша ҳамаи ҳамин дарахтҳо фурӯшианд. дар ними точки хидмат куртобхонаи Исмоил Тоҷик дар гардиши Сиуди оли берам бо ҷома нишон медем. Ҳамаш дамҷай якта нархоша мегум гӯш кунед, нигоҳ кунед. Иними арчаҳоро дидем дар инҷа. Иними арчаҳо 1000 сомон боло сар мешаванд. Фаҳмидед? Со майда тарафош 1000 сомон буд, 1200 1500 иним хеле гифта таъйин сар мешаванд. Ини палмаро дидӣ? Ини палма ин лаванга ку ина. Ини палма ина 1500. Фаҳмидед? Ин шамина 1500. Иниш 2000. Ай нишам 2000. Ин ёса кам парагол парвариш дорад, кам парагол нигоҳӣ шавад камтар. Айоли фурӯшинес. Ина ёсое ки дар инҷа мондага ту ин ёсои майда. Бия 500 сомонӣ гирам. Ина муртоа ту ина муртоа дар инҷа мондагӣ. И бениҳоят дарахти зебо ай, гулои ганда фасон мекунад. Кадом нафарои шумода ки лозим боша ҳамин дарахтҳои ороишӣ ина мисол нигоҳ кунед тарафаи бародарои азиз иними дарахтое ки дар инҷа дидесе не майдакҳо ин майдакҳои нимино я 100 сомонӣ я 150 сомонӣ биён гирем инҳоро парвариш кунем ҳар як гул мешавад ки гуфтугӯ гапот медидаги ҳавасш мекунад. Баъд нигоҳ кунед ин дарахтҳо бародарои азиз дастсафкарам доранд мақсад кадомоятон ки мисол боғ дорен хариди бисёр карданен се индиски серени рахифаро нишон кунед индиски серенеро дидед закадаги пештар биём то хурдагиша нишон кунед то хурдагиша нигоҳ кунед чӣ хел зур бофтагиай ана ҳоли ман гулша нишон метавем гулша дидед чӣ хели гулай ним хели гул мекунад гулои сурхи катаи ранг гулои садбар борем айн иҷада боша бо палма палма инам палма палморо дурни хонада монда меша гулои хонада ин лаврови листа лаврови лист ҳамде ҳақ кардаги ранги савдача бори ин лаврови листа ҳам қабуи хушук дорад ки ина метавонед ки баргоша чири дар кото дохтан гӯ хоб айн инам лаврови листа иҷа арчо аста бо дар иҷа ини иснадишота кадом нафароятонда ки лозим боша мебиёен иними ҷои мо интихоб мекунем нақша гавд мезанем гуфтугӯ гапо бо ягон чифората савдо мекунем ватсапҳои ман дар рӯи экран мебурои ними рақамҳои ватсап мана кадом нафароятон ки ҳавлӣ дача мисол дачаҳотонда ё заминҳои ҳавлигитонда умуман ягон боғтонда боғотонда мақсад ҳамин дарахтҳо лозим дошта бошен метавонем биёен иними корхонаи мо дар иними корхона мондагиан ҳамин дарахтҳо бо дар дига ҷорамаст хай дар ҳамин корхонаро ҳама намунаҳош ҳастанд мебиёен интихоб мекунем гуфти ҳамин гапо вибр мекунем нарх навоша мегем то на нарх наво мекунем мебарем дар хонатон бо мешинонем нигоҳ баъд газон кадометон ки ягон ҳавлитона газон карданен газон кориданен мақсад ҳамаша қоидави бачаҳо меран мекунанд таҷрибаи кори чандсола дорам ман хеле дар ғарибиҳо будем медонем вале бародарои азиз ҳамкоромо гуфтугӯ гапо ки чандин соло шуда ҳамин система ин дарахтҳо ҳамин рӯз омадаанд дарахтҳо ҳамаш ҳамин рӯз омадагианд оз дар давом дарахтҳои ёса ин дарахтҳое ки дар инҷа ҳастанд ино дарахтҳои ёса инорам фурӯшианд бародаро инорам фурӯшианд нигоҳ кунед адресҳои мо ин ҳамин калсавои 32 микрорайон дидед ина калсавои 32 микрорайон ина дуромади Маяковск ина светофор ин тараф да тескаё район шавқони ҳамин ай тарафишда куртобхонаи Исмоил баъзе бародаро мақсад сават мекунанд ина мисоли инҷа ҷои мошини шакара дида ин ҳоли хай яку бегир рӯз шуда
ماشین کمتر اونجاش نه ماشینای الکترومبیل هم خیلی چیزا را زریعت هم من جای زریعت نه که ماشینای الکترومبیل اون اصول آخری هم میره مقصد میبیاریم ماشین تو نداریم اینجا میمونیم پارکوفته بپور پارکوفته بپور چند ساعت که خواهیم نیستدم این جورا دیگه نه الحمدلله با اومد باران اومدن از فرواریم در روی همه حوالی پرتفتگی اینه ولی در جو بجو نکردم شون قد توبک خالی آورگم برای جالیش کردن گل پلو با قیاس آورگیم از اینا را اونو جو در سده ساز میکنیم جوشون جو بجو میکنیم انشاءالله اینجا دیوانگی میشه این از سندل همه اساستا دوبای دسته دوبای اساستا دوبای که رسیم شد دوبای زیخشه جفرارگی درخت را جا بجا که رسیم نگاه کشون ای دیجا پول نی همی گلزار شد گلزار گلزارش کریم گلزارش این زردکا رو داون اونجا بونه او پشوه در رنگی نی ریه دیموندگی